Манам доротарин одам, ватан дорам. Ҳамон роҳе ки поёнаш намебинам, ватандорӣ. Даровии мо сарбозон чунин барномаҳоро пешкаш дар ҳамин қисми ҳарби 0756. Номи дар бимонам, нозиям дамиман, ту дар хонама пушти дар бимонам, нозиям. Шумо аст, метавонед тариқи дурбини рӯзномаи Хатлон номаи худа ба модартон расонед. Паёми хосе надорам, чун ба умеди дидор, модарҷон. Ман фарзанди бонангу бономуси ту ҳастам, ки имрӯз камар бастам барои ҳимояи ту. Шумо ва духтарчаи азизамро хеле ёд кардам. Худатон бони сару пой гумешам, модари ман. Дар дасти ман китоби Олиҳаи меҳр аст, аниқтараш Тӯҳфаро ба об месупорем. Ин китоб аз номи аҳли эҷоди рӯзномаи Хатлон. Оғоз мекунем: як, ду, се. Ватан содиқона хизмат мекунем. Хизмат мекунем, хизмат мекунем, хизмат мекунем.